Очаҷон, ин чист? ин эъломияи андоз аст. Андоз чӣ бошад? Нафаҳмидам. Шояд ин номи амакам бошад. Не ҷувнуча, ин номи амакат нест. ва ту чӣ хел фаҳмонам медонӣ чӣ? ҳар нафар ӯҳдадор аст ки як қисми даромади худро ба давлат супорад. ана ҳаминро андоз мегӯянд. Баъд чӣ? баъд давлат пули ҷамъшударо ки буҷаном дорад тақсимбандӣ мекунад. бо ин маблағҳо барои мо мактаб, беморхона, донишгоҳ ва дигар иншоотҳо месозанд, то ин ки мо саломату босавод бошем ва хушбахтона зиндагӣ кунем. фаҳмидӣ бачам? Бале, очаҷон, фаҳмидам. аҳмадҷон бачам, ҳозир мефаҳмем ки то куҷо маънои буҷаро фаҳмидаӣ. масалан тасаввур кун ки ин нон буҷа аст ту давлат, то онро чӣ гуна тақсим мекардӣ? барои чӣ ту ними нонро ба посбон додӣ? То ки шумо ором бошед, очаҷон. барои чӣ ба ӯ додӣ? охир ӯ ба одамон кор карданро меомӯзонад, оча. буҷаи давлат буҷаи мост.